ҳизби халқии демократии тоҷикистон аз нерӯи созандаи сиёсиест ки таҳти ҳидояту роҳнамоиҳои раиси муаззами он президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷомеаи соҳибистиқлоли кишварамон нуфузу ҷойгоҳи шоистаро соҳиб гардидааст. иштироки фаъоли намояндагони қишрҳои гуногуни ҷомеа дар конференсияи ҳисоботии интихоботӣ далели гуфтаҳои болост. аз ҷумла дар оғози инчунин як конфронс дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ меҳмонону иштирокчиён нахост аз намоишгоҳи асарҳои мондагори пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дастранҷи меҳнатии ҳунармандону варзишгарони ноҳия дидан карда ба онҳо ҷиҳати маҳсули дастранҷашон изҳори миннатдорӣ намуданд. дар кори конференсия роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, намояндагони кумитаи марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон, кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти хатлон, масъулини ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ва дигар аъзоёни ҳизб иштирок ва маъруза намуда аз нақши ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар рушду нумӯи мамлакат ёдовар гардиданд. зимни суханронии маърузачон дар конференсияи 18-уми ҳисоботӣ интихоботии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ зикр гардид, ҳизбиёни ноҳия дар баробари ифои фаъолияти хизматии хеш ҳамчунин дар корҳои ободониву баргузории иншооти муҳими ниёзи мардум саҳми пешсафӣ доранд. мавриди зикр аст ки баргузории чорабиниву конференсияҳо дар ноҳия ба хотири дарки моҳияти сиёсати давлат ва ҳукумати мамлакат баҳри амалӣ намудани барномаи амалии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ҷодаи татбиқи иқдомҳои созанда ва тарбияи тафаккури солим роҳи дурусти имконпазирии фаъолияти ҳизбию давлатӣ ба роҳ монда мешавад. дар воқеъ ҳам таҷлили санаҳои муҳим ва дигар чорабиниҳои сатҳи баланд бори дигар нишон дод ки халқи шарафманди тоҷикистон аз ҷумла сокинони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар атрофи сиёсати роҳбари хиратманд президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон муттаҳид шуда баҳри расидан ба зиндагии шоиста қадамҳои устувор мегузоранд. ин ҳама пешрафту дастовардҳо ва ҳамгироии қишрҳои гуногуни ҷомеа маҳз бо дастгирӣ ва ҳидоятҳои президенти маҳбуби мамлакат раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба даст омадаанд ва моро зарур аст ки бо шукргузорӣ аз ин сиёсат ва шароити мусоиди фаъолияти корӣ дар ҳама зинаҳои ҳаёти сиёсиву ҷамъиятӣ дар доираи афкори сиёсии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамеша муттаҳид бошем. ҳизбиёни ноҳия бо ташкили гурӯҳҳои корӣ дар баробари таблиғу ташвиқи сиёсати давлат ва барномаву ҳадафҳои пешгирифтаи раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамзамон саҳми арзандаи худро дар баланд бардоштани маърифатнокӣ ва тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ҳисси ифтихору арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллату давлатдорӣ гузошта истоданд. дар идомаи конференсияи 18-уми ҳисоботии интихоботии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ аз ҷониби кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон, кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти хатлон ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ба як қатор фаъолони ҳизб ки дар рушду пешрафти ҷомеа ва татбиқи барномаву ҳадафҳои оинномавии ҳизб саҳми худро гузоштаанд, бо ифтихорнома ва сипосномаҳо қадрдонӣ карда шудаанд. дар фарҷом бо садо додани суруди миллӣ конференсияи 18-уми ҳисоботии интихоботии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ба кори худ хотима бахшид.